раисади вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе аз боздошт шудани зане хабар дод ки банкоматҳои душанбе ситиро бо санг зада шикаста буд. қаблан дар як қатор шабака ва сомонаҳои иҷтимоӣ навори нашр гардида буд ки дар он ҳолати бо санг зада шикастани 2 адад банкомати ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди душанбе сити аз ҷониби як нафар зан инъикос ёфтааст. дар натиҷаи пешбурди як қатор чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯй аз ҷониби кормандони милитсия муайян карда шудааст ки ҷавонзани дар навор инъикос ёфта шаҳрванд Муминова Меҳрафрӯз соли таваллудаш 8 сентябри 1987 истиқоматкунандаи ноҳияи Темурмалик деҳаи Мирзо Турсунзода мебошад. зимни пурсиш муайян карда шудааст ки номбурда санаи 18 майи соли ҷорӣ аз сабаби надоштани маблағ асабонӣ шуда ба воситаи санг 2 адад дастгоҳи худкори банкомати ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди душанбе ситиро воқеъ дар ноҳияи Шоҳмансор кӯчаи Садриддин Айнӣ зада корношоям намудааст. дар ҳаракатҳои номбурда ки қасдан несту нобуд ё вайрон кардани молу мулк дида мешавад, барои оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ тибқи талаботи моддаи 255 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон маводҳои лозима тартиб дода шуда мавриди санҷиши пешакӣ қарор дорад, меафзояд манбаъ.